Салом дӯстон, чанд вақт пештар дар Ницца воқеае на чандон хуб рух дод. Тобистон ба ин даста футболбози Аякс Каспер Долберг омад. Бо нигоҳ накарда ки Долберг дар Аякс футболбози ҳайати асосӣ набуд, гузариши ӯ ба дастаи чун Ницца яке воқеаи бузург мебошад. Аллакай пас аз як моҳи омадан ба Фаронса, футболбоз гуфт ки ӯ дар бозиҳо иштирок намекунад то он вақте ки даста соати гумшудаи ӯро ки 70,000 евро нарх дошт пайдо накунад. Маъмурияти даста барои пайдо кардани дӯст пулисро ҳамроҳ кард ки онҳо рӯйхати якчанд гумонбардашудагонро тартиб доданд. Гумонбари асосии нимҳимоятгари 18-сола Ламин Диаби буд. ӯ нав аз дастаи дуюми Ницца ба дастаи асосӣ омада буд. Пас аз чанд рӯз Диаби ба офиси даста бо адвокат ҳозир шуд. ӯ ба дуздиаш иқрор шуд ва аз ҳама бахшиш пурсид, аз сармураббӣ, маъмурият ва худи Долберг. Аммо дер шуда буд. Ба Ламин фармон дода шуд ки пули соатҳоро ба соҳибаш баргардонанд ва даста бо ӯ шартномаро қатъ кард. ӯ сабаби дуздиашро чунин баён кард: мутаассифона аз сабаби ҷароҳат ман чанд моҳ бозӣ кардан натавонистам ва вақте ба майдон баргаштам боз корти сурх гирифтам. ин маро псих кард ва ҳолати ман аз муваффақияти Каспер фарқ дошт. ман соати ӯро бе ягон сабаб ва бе пурсиш гирифтам. мумкин аст бахилӣ бошад. ба ҷои оне ки ман барои мавқеъ дар ҳаят бо ӯ рақобат кунам, ман беақлӣ кардам. дуздиро ман барои соҳиб шудан ба соат не, балки аз сабаби рӯафтодагӣ, хашмгинӣ ва бовар надоштан ба худ анҷом додам. ин яке аз ҳодисаҳои дуздӣ буд. дӯстони азиз, мо боз чанд ҳолати дуздии футболбозонро ба ёд меорем ки ин амали онҳо пеш аз ҳама обрӯяшонро паст карданд ва гоҳо ба воқеаи хандовар низ афтиданд. пеш аз сар кардан мехоҳам аввал маъинаи сари шуморо кор фармоям. оё шумо метавонед ба ин саволи на он қадар қиндимо дар комментария ҷавоб диҳед? ин видео бо ёрии 1xbet мебарояд. дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дар он регистратсия кунед ва соҳиби бонус шавед. ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. даромади гап бонусҳо бо промокоди TouchFood 1xbet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. Артём Дзюба ҳоло ӯ шахси бообрӯ аст. ин футболбозро мухлисони Зенит ва тими миллии Россия дӯст медоранд. сармураббиҳо ба ӯ бовар мекунанд ва ӯ бо голҳояш боз ҳам боварии онҳоро ба худ зиёд мекунад. аммо на ҳама вақт чунин буд. 10 сол пеш Дзюба нав ба дастаи якуми Спартак роҳ меёфт ва он вақт ба як ҳолати нохубе афтид. дар бозии дӯстона дар Австрия аз шикафи ҳамдастаи Дзюба Владимир Бистров 20,000 рубл гум шид. дар аввал ӯ фикр кард ки ин ягон шӯхӣ аст, вале вақте ӯ корро ҷиддӣ гирифт ва аз ҳамдастагонаш хоҳиш кард ки дар кисаҳояшон чизе доранд нишон диҳанд, аз кисаи Дзюба 20,000 рубл баромад. Дзюба гуноҳро ба калан нагирифт ва гуфт ки ин корро Валерий Карпин кардааст то маро аз даста пеш кунад. Дзюба ба дастаи Том рафт ва аз он пас дар ҳар дастаҳо ҳамчун иҷора бозӣ мекард. Бистров кӯшиш мекунад ки дар ин бора гап назанад, аммо душманони Дзюба гоҳ-гоҳ ин воқеаро қайд мекунанд. Давид Де Хеа ҳама медонад ки чӣ тавр карьераи Де Хеа дар Манчестер Юнайтед оғоз шудааст. ӯ ҳамеша голҳои хандовар сар медод ва дар пеш мисли кӯдакон ба хатогиҳо роҳ медод. ӯро хело зиёд танқид мекарданд ва ҳатто рақобатро барои мавқеъ дар ҳайати асосӣ ба Андрес Линдегор бой дода буд. ҳатто вақте буд ки Де Хеа наздик аз Манчестер Юнайтед равад ва ба орзуи карьераи хуб доштан хайру хуш кунад. ҳамаш аз як амали беақлонаи ӯ буд. вақте ки ӯ аз витринаи мағоза пончи гирифта хурд ва хост пулашро надода аз он ҷо равад, соҳиби мағоза ӯро қапид ва полисро файрод кард. ин кор ҳал шуд. Де Хеа баҳона мекард ки гӯё ӯ забони англисиро намедонист ва ба соҳиби мағоза гап зада натавонист. барои ин кор ба ӯ 2 моҳ даромадан ба мағозаи он ширкат манъ карда шуд. аз ҳама зиёд дар ин ҳолат Фергюсон хашмгин шуд. ҳамаш барои он ки Де Хеаи ҷавон маоши калон мегирифт, аммо 1.5 фунт ёфта натавонист то пули пончикро диҳад. хушбахтона Де Хеа ислоҳ шуд ва байни 1 сол дарвозабони сатҳи ҷаҳонӣ гашт. Алфсейна Кейта оид ин футболбоз ба ғайр аз Португалиё дигар нафарон қариб чизе намедонанд, аммо дуздии ӯ аз беақлӣ ҳам гузаштааст. кор ин хел шуда буд. соли 2012 дар дастаи Лерия ки ин футболбоз бозӣ мекард, мушкилоти пулӣ буд ва 4 моҳ футболбозон маош нагирифтаанд. бинобар ин 16 футболбозои ин даста дар бозӣ зидди яке аз дастаҳо ба майдон набаромаданд. аммо воқеаи шавқовартар пеш аз бозӣ рух дод. футболбози Лерия Алфсейни Кейта дар даромад ба майдон президенти ин дастаро ки бо чемодани пулҳо омада буд ва ваъда кард ки пас аз бозӣ маошро медиҳад, зери назорат гирифт.
Кейта ба президент бовар накард ва хост ин корро ба дасти худ гирад. ӯ чемодани пулҳоро гирифта ба мошин нишаст ва ба тарафи номаълум рафт. Хандовар аст, аммо пас аз чанд вақт дар сайти ин даста хабар дода шуд ки Кейта пул надуздидааст ва ӯро аз даста пеш накарданд, аммо президент бошад дастаро тарк кард. хело воқеа аҷиб. Уэйн Руни. бале, ҳатто ин нафари шинохта низ беақлӣ кардааст. моҳи марти соли 2016 ӯ ба тамошои бокс ба Вембли омад. ӯ бо се дӯсти дигараш ба ҳуҷрае даромад ки дар он ҷо барои меҳмонони олиқадр тӯҳфаҳо буданд. ӯ пакетро гирифта тӯҳфаҳоро ба он бор кард ва аз он ҷо рафт. ҳама инро камераҳо ба навор гирифтанд. худи Руни гуфт ки дар ин видео ӯ нест ва овозаҳо зуд аз байн рафтанд, вале заррае боқӣ монд. Ясин Абдисадқӣ. ин нафаре ҳаст ки мо воқеаашро нақл накарда натавонистем, зеро ин арзанда аст. соли 2011 Абдисадқӣ дар ҳайати Фрайбург ба бозии меҳмонӣ ба Кёлн омад. вақте даста аз меҳмонхона мерафт, маълум шуд аз ҳуҷраҳо 4 шампун гум шуданд. гумонбари асосии ин футболбоз буд. бо ӯ дарҳол шартномаро қатъ карданд. маоши калон ва карьераи худро барбод додан барои 4 дона шампун? албатта на ҳар кас метавонад. боз як воқеаи хандовар ки меарзад нақл кунем. ин ҳодиса соли 2015 дар бозии Спортинг ва Бешиктош дар Лигаи Аврупо рух додааст. Тео аз Спортинг ба дарвозаи Бешиктош гол зад ва ба назди довар омада баллони спреи ӯро гирифт ва чизе дар майдон мекашид. довар ин шӯхии Теоро қабул накард ва ба ӯ корти зард нишон дод. ин яке аз дуздиҳои шавқовартарин ҳангоми бозӣ мебошад. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред ва ҳатман ба зангулача зер кунед, то ин ки аз видеои ояндаи мо бехабар набошед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай, то боздид.